салом алейкум дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак боша. мо пушти ма дар як ҳодиса рафтесаем, одаморо намеёнанд уҷа дуромадан. аки мо гуфтем қишлоқа ки мо ягон гап нест, ҷам тишина хеле фикр мекардем ки не иҷодам гап хабар мешида. ями сар сатои 10 сар як клиенти Сбербанк мебиёяд, онҷо Сбербанк айда меояд мега пул снимат мекунем, чизе мекунем, мега ки короче разборшон мешавад, ҳамун ҳисобе ки дар интернетҳо нишон додан ку ҳам тиктикода ки мақсад пула гирифта наметунем, пула снимат кунем, пула гирифта наметунем, ҳамин ҳисоб дар ҳаминҷа разбор мешавад. меояд мега пул ма снимат кунем, пулша ё снимат намекунанд ё чихили ҳаста ки ҳамҷа пахшту нафаҳмидем урусия чуть-чуть знаю. ҳамҷа нав як ҳамин коргари ҳамунҷа дар як уруси дига нақл кардеса буда. ман кам-кам гӯш муҳимтари мондам, гӯш кардам. хайр короче пулша надодем, ё ки пулша гирифта натунистем. Сбербанк дуромада ҳамун кассира зада. Кассира да таво дада ки то МЧС, больницаву, милисаву тамоми чи ҳамҷа омадагие. хайр имтиҳари кор буда. ҳай пули мардума битен охи инқад пули мардума ки надоди имтиҳарӣ мекунам, мезананд таба. худо нигаҳбонтон боша дӯстони азиз.